Таракои хушрӯ паплини фасон гуфтен, паплинои адраснусха марҳамат. Ина бинен чихе гули хушрӯш омадагиай. И паплина бо Сабринаи Назриям меган. Нигоҳ кунен чихе фасончаяй. Марҳамат каседа дар кораи духтаро 80 сомон. Лекин аз дили бос боло доставка мешава. Дили бос 160 сомон. Яъне аз инои савзшам, савзшам нишон тиен. Савзшам қа хушрӯи духтаро ҳам и цветаш, ҳам ина савзи фасонуш. Пури сангай ҳам қа хушрӯчаи духтароира бинен. Дин намуд санг задагиай. Аҷоибот марҳамат каседа дар кораи духтаро интихоб кунен. Дар равакак шумода доставка мекунан. 80 сомон як либосаш, яъне ами 3 метраш 80 сомонай. Фақат ди либос доставка мекунан. Аз ди либос боло хулас. Мана гилам гули беҳтаринай. Санг чадор нигоҳ кунен чихе хушрӯ задагиай сангош. Марҳамат ина каддо меша дар анамҷа дидестен ҳамашона баданаи гила бинен, духтарои гила бинен чихе хушрӯа. Медонам ки бисёриёнам хали гилчора нағз мебинанд. Марҳамат ина каседа дар кораи анами намуд гилакоям омадагиай. Нархошон 80 сомон. Мана беҳтарин гило. Ана баданаи гила фасон мегиранд бисёриё. Доштан тамом шудагӣ буд. Ина бо овардагиан духтаракое ки нарасида будактона. Марҳамат муроҷиат кунен, дарав доставкатон мекунанд. Ана ишам хушрӯа. Капляй нигоҳ кунен чихе фасонае. Мана беҳад хушрӯ. Анаи гилчамайдашам фасон. Хулоса духтаракои азиз навинкора бинен чихе бисёр омадагиай. Ҳамаи ҳамин навинко 80 сомон барои шумо. Мана ишаишда хушрӯ, ишаишда хушрӯ бовар кунен беҳтарин модело. Ҳаминҷа дамона ина нигоҳ кунен. Инаи рангшам, инаи гилчамайдашам фасони бадай. Марҳамат ҳамаи ҳами бори навинкаяй. Тамошо кунен, бинен, интихоб кунен. Дидену кабутака. Инаиам хушрӯа. Инаишам фасонакай духтаро. Марҳамат баҳорпӯшак ҳамаи ҳамино ҳозир мековен. Ами гилора бад намёвен духтаро. Қимат нашида метонен ки дархост кунен. Ина нархошон 80 сомон. И гила хушрӯгиша диден. Ҳамашон 80 сомон. Санг чадор. Ана бад нигоҳ кунен. Паплинои дубайскиян чихеле дидестен. Анам хе хушрӯая пешам. Мана ина ино бо гилои майда чадоранд диден. Ана гилам фасонай оранҷеви. Мана и сета будая. Ина нигоҳ кунен. Я ранг, ду ранг, се ранг духтаро гилмайда мепурсиден. Марҳамат ина гилмайдаи хушрӯ омадагиай дар паплини дубайски. Мана инчунин ҳастай. Ва и адрас гилаг ина коричневишам будай духтаро нигоҳ кунен. Марҳамат ина шоколад навиш дар кор бошатона. Аз инам интихоб кунен доставкатон мекунанд. Хулоса ҳамаи ҳами гилое ки мебинен. Мана инам диден чихе гули хушрӯай. Ҳамаи бахшиш духтаро нигоҳ кунен. Се расветка диден. Ҳамаш хушрӯ. Се расветка будай беҳтарин. Хулоса интихоб кунен доставкатон мекунанд.